Ассалому алайкум дӯстони гиромӣ қадр, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ин канали мо барои мошинои арзони фурӯшӣ сохта шудагиай. Бародаро дар канали мо ҳаррӯза видеонавор мебурояд. Дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. Дастгирии ҳар яки шумо пешравии моe. Бародаро дар канали мо обуна шавед, то ки аз видеои ҳаррӯзаи мо бохабар бошед ва фикротонро дар комментария баён кунед. Мо бошад навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. Як мошини фурӯшии имрӯза ваз 2109 солаш бошад, 97 солай. Абиё мотори мошин як панҷаи сӯзишвориш бошад, ҳам бензин, газ, коробкаи мошин механикай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Нархи мошина бошад 19000 сомон гуфтесай. Ба рубли имрӯза бигардонем 107000 рубл мешавад. номераи соҳиби мошин дар болои экрана метавонед занг бизанед. Маълумоти хубтара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. Мошини навбатии Kia Optima ки солаш бошад 2010, абиё мотораш 1.8 литраи сӯзишвориш бошад, бензин, газай, коробка передачаи мошин механикай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Қарор дорад дар шаҳри Бӯстон. Нархша бошад 22000 сомон гуфтесай соҳиби мошин, ки ба рубли имрӯза бигардонем 123000 рубл мешавад. соҳиби мошин дар бораи мошин ягон маълумоти муфассалтар додагӣ нестай. номерои соҳиби мошин дар болои экрана метавонед занг бизанед. маълумоти хубтара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. дӯстон гиромӣ қадр, агар мушкил набоша, аз ҳаматон эҳтиромна хоҳиш мекунем дар канал подписатсия кунед, то ки аз видеои ҳаррӯзаи мо бохабар бошед. мошини навбатии Opel Astra-F ки дар кузофи седан солаш бошад 93 солай. абиё мотори мошин 1.6 литрай. нави сӯзишвориш бошад, ҳам бензин, газ, коробка передачаи мошин механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархша бошад 23000 сомон гуфтесай соҳиби мошин. ба рубли имрӯза бигардонем 123000 рубл мешавад. номераи соҳиби мошин дар болои экрана метавонед занг бизанед. маълумотҳои муфассалтара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. мошини навбатии мо бошад Toyota Mark Day, солаш бошад 1997 солай. абиё мотори мошин боша 2.5, сӯзишвориш бошад танҳо бензин, коробка передачаи мошин боша автоматаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша бошад соҳиби мошин 15000 сомон гуфтесай. ба рубли имрӯза бигардонем 84000 рубл мешавад. балонои мошин 100%. дигар дар бораи мошин ягон маълумот додагӣ нестай. номерои соҳиби мошин дар болои экрана. бародарон метавонед ки занг бизанед. маълумоти хубтара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. мошини навбатии мо Audi 4 солаш бошад 1996 солай. абиё мотори мошин 1.8 литрай, сӯзишвориш бошад бензин, газ, коробка передачаи мошин механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар ноҳияи Лахш. нархша бошад 22000 сомон гуфтесай. ба рубли имрӯза бигардонем 123000 рубл мешавад. соҳиби мошин гуфтесай ки мошин срочно фурӯхта мешавад. истиқболаш престиҷай. номерош дар рӯи экрана. бародарон метавонед занг бизанед. маълумотҳои хубтара аз худи соҳиби мошин дастрас намоед. бародарон то видеоҳои оянда сарбаланду хонаобод бошед.